дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Пешниҳоди шумост нашри чоруми барномаи ҷолибу шавқовар ва интеллектуалии роҳхат. нафаре ки ба 5 саволи пешниҳоднамунаи мо ҷавоби дуруст медиҳад, соҳиби як роҳхати ройгон ба минтақаи сайёҳию варзишии Сафедара аз ширкати сайёҳию ватании Togic Travel мешавад. Биёед бинандагони азиз мебинем ки имрӯз ки ғолиби нашри чоруми барномаи интеллектуалии роҳхат мешавад. салом алейкум, худро аввал муаффӣ мекардед. салом алейкум, ҳанонзода эҳсон ҳастам, донишҷӯи курси 3 донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва сайёҳкории ҷумҳурии Тоҷикистон. беҳтарин, мо аз барномаи роҳхати телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳастем. касе ки дар барномаи мо ба 5 савол ҷавоби дуруст медиҳад, соҳиби як роҳхати ройгон ба минтақаи сайёҳию варзишии Сафедара мешавад. шумо розӣ ҳастед ки дар барномаи мо ширкат варзед? албатта розӣ ҳастам, фикрҳои худро баён мекунам дар саволо. беҳтарин, мегузарем ба саволи аввали барнома. дар саволи аввал тавассути 5 вариант пешниҳод мешавад. саволро мехонам. қадимтарин ёдгории таърихии Тоҷикистон чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир аст? Варианти А қалъаи Ҳисор дар шаҳри Ҳисор, варианти Б тахти сангин дар ноҳияи Қубодиён, варианти В Саразм дар шаҳри Панҷакент, варианти Г қалъаи Ҳулбук дар ноҳияи Восе. 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед, пешниҳод кунед. мехоҳам ҷавоби худро аз вақт истифода карда ҷавоб гӯям. Саразм, варианти Саразм интихоб мекунам. яъне ки ба андешаи шумо аз ҳама ёдгории қадимтарин Саразм мебошад. Саразм бостонӣ. боварӣ доред ба ҳамин ҷавоб? боварӣ дорам ба ҷавоб. хуб, табрик мекунем, ҷавоби шумо воқеан ҳам дуруст аст. Равнақ. қадимтарин ёдгории таърихӣ дар Тоҷикистон ин шаҳраки қадимаи Саразм мебошад ки дар шаҳри Панҷакент қарор дорад. бисёр хуб, мегузарем ба саволи дуюм. саволи дуюми мо тавассути як акс пешниҳод мешавад ва бояд шумо ба ҳамин акси пешниҳод мешуда назар андохта муайян созед ки дар ин акс кадом мамнӯъгоҳи давлатии табиии ҷумҳурии Тоҷикистон тасвир ёфтааст. савол барои шумо фаҳмо аст, яъне ба акс нигариста бояд муайян кунед ки кадом мамнӯъгоҳи давлатии табиии Тоҷикистон тасвир ёфт. фаҳмо. хуб, ана ҳамин акс аст. мамнӯъгоҳи бешаи палангон. хуб фикр кунед. барои шумо 1 дақиқа вақт ҷудо мешавад. хуб фикр кунед. мамнӯъгоҳи Даштиҷун. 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 боварӣ доред ба ҳамин ҷавоби худ? тахмин кардам рости. каме дигар фикр кунед, вақт доред. мамнӯъгоҳи Даштиҷун. мамнӯъгоҳи Даштиҷун. табиии Даштиҷун. хато. бешаи палангон. варианти ниҳоии шумо охирон ҷавобатон. Даштиҷун. Даштиҷун. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. дар акс мамнӯъгоҳи давлатии табиии Зоркул тасвир ёфтааст. мегуфтед ки иштирок дар барномаи мо барои шумо писанд омад? бале, барномаи хуб ва ба саволҳо мехостам дигарам фикрҳои худро баён кунам. шумо ба кадом минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон сафар кардагӣ ҳастед? саёҳат ба минтақаҳои сайёҳӣ бостонӣ, Ҳисор, қалъаи Ҳисор, Саразм, Хуҷанд, қариб ки ба тамоми ҷои ҷумҳурии Тоҷикистон сафар кардам. берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам мехелам. ки мусобиқаҳои давлатӣ, мусобиқаҳои спортивӣ доштем аз тарафи донишгоҳ. Россия, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон иштирок доштам. сазовори ҷои аввал 2 будам. беҳтарин. аз ҳамин минтақаҳои сайёҳӣ ки рафта будед, кадомаш барои шумо бештар писанд омад? бештар ҷумҳурии Тоҷикистони худам он ки дорои объектҳои, яъне минтақаҳои сайёҳӣ табиӣ бисёртар мебошад. аз зодгоҳи худам қалъаи Ҳисор бисёртар ба ман писанд аст. беҳтарин. хуб, барои шумо барои кор роҳи сафед саломат бошед. салом алейкум. мумкин шумо як лаҳза? алейкум салом, марҳамат. мехоҳед ки ба минтақаи сайёҳии варзишии Сафедара равед? бале, мехоҳам. аммо дар ин ҷо ба хиён шартҳои шумо ҳаст? бале, ҳатман ҳаст. мо аз барномаи роҳхати телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳастем. нафаре ки ба 5 саволи мо ҷавоби дуруст медиҳад, соҳиби як роҳхати ройгон ба Сафедара мешавад. розӣ ҳастед ки дар барномаи мо ширкат варзед? бале, розӣ ҳастам. беҳтарин. саволи аввали барномаи мо тариқи 4 вариант пешниҳод мешавад. саволро мехонам. қадимтарин ёдгории таърихии Тоҷикистон чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир шудааст? варианти А қалъаи Ҳисор дар шаҳри Ҳисор, варианти Б тахти сангин дар ноҳияи Қубодиён, варианти В Саразм дар шаҳри Панҷакент, варианти Г қалъаи Ҳулбук дар ноҳияи Восе. Саразм дар ноҳияи Панҷакент. Саразм варианти Варианти В. Варианти В.
барои чи саразм аз ягон ҷо برای که медонистед? سرازم خود یکی از همون یادگاری قدیم ترین می باشد که به نزدیکی ما 5500 سالگیش رو جشن گرفتیم. من وریانتی وی رو انتخاب میکنم. نادرست؟ яъне ки ҷавоби ниҳоии шумо саразм дар шаҳри панҷакен ҷойгир аст. بله. табрик мекунем ҷавоби шумо воқеан дуруст аст. қадимтарин ёдгории таърихии тоҷикистон дар саразм дар шаҳри панҷакен қарор дорад. мегузорем ба саволи дуюми барнома. саволи дуюм тавассути як акс пешниҳод мешавад ва шумо бояд ба ҳамин акс нигариста муайян созед ки дар ҳамин акс кадом мамгоҳи давлатии табиии ҷумҳурии тоҷикистон тасвир ёфтааст. савол барои шумо фаҳмо аст? بله. бисёр хуб. ана ҳамин аст. дида истодаи дохила? ҳамин яке медонед ки шумо дар ҷумҳурии тоҷикистон чанд мамгоҳи давлатии табиӣ аст. хуб аз рӯи ҳамин акс муайян кунед ки дар ҳамин акс кадоме аз ҳамин мамгоҳҳои ҷумҳурии тоҷикистон тасвир ёфтааст. барои шумо як дақиқа вақт ҷудо мешавад. марҳамат хуб нигоҳ кунед. بشه. хуб медонед кадом мамгоҳан як бор номбар мекунед ҳамин мамгоҳҳо. як аз یکیش ҳамин мамгоҳҳо ҳамин дар ҳамин акс аст. بشه پلنگو می باشد. хуб باز ستیگرش бешаи палангон аст, мамгоҳи ромит аст, Ромит, зоркул аст зоркул. ва боз این ممنوعی زورکول است. зоркул аст. ба андешаи шумо بله. аз куҷо муайян кардед ки ҳамин мамгоҳи зоркул аст? برای که هم عکس در معین است هم بقیده من زورکول می باشد. برای که بشه پلنگان و یا همه مثلا جایی و من به خلاصه نمی زورکول می باشد. و хуб фикр جواب кунед. як дақиқа вақт доред шумо. بشه پلنگان رومید زورکول باید دیگهش дашти ҷон داشتی جون. من кадомашро интихоб мекунед? زورکول رو انتخاب می‌کنم. солкурро интихоб мекунед? ин ҷавоби ниҳоии шумо аст. بله. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. дар акс мамгоҳи давлатии табиии ҷумҳурии тоҷикистон бо номи бешаи палангон ҷойгир шудааст ва тасвир ёфтааст. اولین خودم زدم. хуб барои шумо иштирок дар барномаи мо писанд омад? بله پسند اومد. хуб ба кадом минтақаҳои саёҳии тоҷикистон шумо бештар сафар кардаеду ба кадомаш мақсад мехостед ки боз сафар кунед? барои шумо бисёртар писанд омад. من بسیار سیاحت میکنم به بسیار منطقه‌هایش سفر کردم و آخرین سفر ما به منطقه سفیدره بود و بسیار هم طبیعتش گوارا بود. بسیار مقصد ما با سیاحان واخوری کردیم و من بسیار پسند آمده بود و باز من میخواستم که یک مرتبه دیگر به همین منطقه سفر نمایم. хуб барномаҳои телевизиони саёҳӣ ва онорҳои мардуме тамошо мекунед шумо? بله من پیوسته برنامه رو تماشا میکنم و бештар бо кадом барномаҳо ошноӣ доред? من بسیارتر در سایه ورزشی برنامه رو اشتراک مقصد طریق آینه نیلگون تماشا میکنم. باز اشتراک هم کردگی بسیار برنامه داشته. беҳтарин саломат бошед барои шумо Раҳмат. барои кор роҳи сафед. салому алайкум. мумкин аст як лаҳза вақти шуморо гирем? ممکن نکردم мо аз барномаи интеллектуалии роҳхати телевизиони саёҳӣ ва онорҳои мард мебошем. барои шумо 5 савол пешниҳод мешавад ва агар шумо ин 5 саволро ҷавоби дуруст диҳед соҳиби як роҳхати ройгон ба минтақаи саёҳиву варзишии сафедара мешавед. шумо розӣ ҳастед дар барномаи мо иштирок кунед? بله беҳтарин. хуб саволи аввали барномаро мехонам. саволи аввал чунин аст: қадимтарин ёдгории таърихии тоҷикистон чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир шудааст? вариантҳоро мехонам. варианти а қалъаи ҳисор дар шаҳри ҳисор, варианти б тахти сангин дар ноҳияи қубодиён, варианти в саразм дар шаҳри панҷакен ва варианти г қалъаи ҳулбуг дар ноҳияи восе. барои шумо як дақиқа вақт ҷудо мешавад. хуб фикр кунед ва як ҷавоби ниҳоида омада пешниҳод намоед. خب قبول яке аз ёдгориҳои хеле маъруф аст. ҳар замон дар телевизион, ҳар замон дар васоити ахбори омма умуман дарбораи ҳамин ёдгории таърихӣ сухан мераваду дар бораи ҳамин ёдгории таърихӣ маълумот медиҳанд. این سرازم پندکن саразм мебошад? بله سرازم پندکن имсол медонед ки чанд ҳазор сола шуд саразм? زیاده از 5500 سال پیش می باشد و در عصرهای خطا نکنم عصرهای 4 و 3 باشد در آسیا مرکزی همون در همون دوره ها ارزی وجود. بله ارزی وجود و در همونجا بزرگ و مثل بزرگ قید میکردم سو مردم. хуб фаҳмоб. яъне ки ҷавоби ниҳоии шумо саразм дар шаҳри панҷакен. بله табрик мекунем. ҷавоби шумо воқеан ҳам дуруст аст. мегузорем ба саволи дуюм.
саволи дуюм тавассути як акс пешниҳод мешавад ва бояд шумо ба ҳамин акс нигариста муайян созед ки дар ҳамин акс кадом мамнугоҳи давлатии табиии ҷумҳурии Тоҷикистон тасвир ёфтааст. Савол барои шумо фаҳмо аст? бале фаҳм аст. хуб, ана ҳамин аст мамнугоҳи давлатии табиии ҷумҳурии Тоҷикистон. шумо дар бораи мамнугоҳи давлатии табиӣ маълумот доред? Кам беш бале. медонед ки чанд мамнугоҳ аст дар ҳудуди ҷумҳурӣ? Хато накунам мегӯям 5 та ба фикрам. 5 та мамнугоҳ аст. хуб, кадоме аз амонҳо аст амон мамнугоҳ ки дар акс тасвир ёфтааст? Нест. Дашти ҷум нест. бисёр манзараи зебо ҳамин хел не? Бале. Ягон вариант ҳаст бисол ами Не, вариант надорад инҷо ин савол. хато накунам инҷо ба фикрам дашти ҷум нест. Умед нест. Бадахш. хуб, фикр кунед шояд аз ҳамон номбаркардаҳои шумо якаш бошад. аллакай шумо номбар кардед. Дашти ҷум. Бале инҷо ба мисли дашти ҷум. ҳозир шумо дар ҳаминҷо номи ду мамнугоҳро гирифтем. якташ дашти ҷум, якташ ромид. хуб, аз ҳамин акс шумо андак наздик кардед. аз ҳамин ду мамнугоҳ кадомеаш аст? ромид. бале ромид мебошад. барои он ки инҷо сабзаҳоаш бисёртар аст ва дар ва мамнугоҳи дашти ҷум ин хел сабзаҳо бисёртар нест. ҳасту камтар. ҳасту камтар? бале. шояд аз рӯи кӯҳҳояш фарқкунанда бошад. бале. но фикри ман ин ки инҷо мамнугоҳи ромид мебошад. хуб, ин ҷавоби ниҳоии шумо аст. бале. табрик мекунем ҷавоби шумо воқеан ҳам дуруст аст. дар акси мазкур мамнугоҳи давлатии табиии ҷумҳурии Тоҷикистон бо номи ромид тасвир ёфтааст. мегузорем ба саволи сеюми барнома. шумо аллакай то ҳанӯз тавонистед ки ба ду савол ҷавоби дуруст диҳед. саволи сеюми барнома чунин аст: кадом кӯли Тоҷикистонро аждаҳои хуфта меноманд ва он дар куҷо қарор дорад? аждаҳои хуфта. бале. аждаҳои хуфта дар. барои шумо 1 дақиқа вақт ҷудо мешавад. савол барои шумо фаҳмо аст? бале фаҳмод. ягон вариант надорад? не, як бор дигар саволро такрор мекунам. кадом кӯли Тоҷикистонро аждаҳои хуфта меноманд? аждаҳои хуфта. кӯли Алоиддин не. як кӯл аст, як кӯли хеле маъруф аст дар ҳудуди ҷумҳурӣ. фаҳмидам. хато накунам ин дар Бадахшон ҷойгир аст ба фикрам. барои он ки дар он ҷо кӯлҳо бисёранд ва ҳамин кӯли калонтарин мисол дар ҳамин Бадахшон мебошад. хуб, хато чӣ ном накунам. дорад? шумо чӣ хел қайд кардем? аждаҳои хуфта. не, дар асл ин кӯл ном дорад, як номи хоси худро дораду фақат ҳамин хел лақаб мондагӣ ҳастанд бо номи аждаҳои хуфта. аммо боз дар навбати худ номи асосӣ ҳам ҳаст. як номи асосӣ дорад, номи хос дорад аллакай. номашро ростика бояд навардесам. чӣ хале бояд? номашро бояд навардесам. яке аз кӯлҳои яке аз кӯлҳои Бадахшон мешад. бале, дуруст аст ки дар ҳудуди вилояти мухтари Кӯҳистони Бадахшон ҷойгир мебошад. номашро ягон кӯли номбар кунед, шояд метонед. кӯли Сарез. ҳамон кӯлҳоеро ки шумо ҳозир дар ёдатон ҳаст, дар фикратон омада истодааст, лекин шояд боварӣ надоред ба ҳамон ҷавоби воқеияш. бигзор пешниҳод кунед. боз Алоиддин номбар кардан. Алоиддин лекин дар Алоиддин ҳудуди дар вилояти гули мухтари Бухтистон Бадахшон нест. Сарезро бошад. мумкин Сарез бошад. хуб, ба ҳамин ҷавоби шумо худатон боварӣ доред шумо? бале. табрик мекунем, воқеан ҷавоби шумо дуруст аст. воқеан ҳам кӯли Сарезро аждаҳои хуфта меноманд ки дар водии бартанги вилояти мухтари Кӯҳистони Бадахшон ҷойгир аст. шуморо табрик мекунем. шумо тавонистед ки аллакай то ҳанӯз ба 3 саволи барнома ҷавоби дуруст диҳед. мегузорем ба саволи 4-уми барнома. дар ҳудуди иттиҳоди давлатҳои мустақил баландӣ аз сатҳи баҳр гуфта кадом баҳр дар назар аст? аз сатҳи баҳр. як бор дигар саволро такрор мекунам. дар ҳудуди иттиҳоди давлатҳои мустақил баландӣ аз сатҳи баҳр гуфта кадом баҳр дар назар аст? яъне ки агар шумо
донед аз фани география ё худ аз ҳамин соҳаи сайёҳӣ баландии кӯҳҳоро аз сатҳи баҳр чен мекунанд. яъне ки агар мисол гирем ки қуллаи исмоили сомонӣ баландтарин қуллаи тоҷикистон аз сатҳи баҳр 7495 метр баландӣ дорад аз сатҳи баҳр. хуб савол ба меёд меояд ки ҳамин аз сатҳи баҳр гуфта кадом баҳр дар назар аст? саволро бори дигар такрор мекунам. дар ҳудуди иттиҳоди давлатҳои мустақил баландӣ аз сатҳи баҳр гуфта кадом баҳр дар назар дошта шудааст? ҳамин аз сатҳи баҳр бошад ҳамин кӯҳҳои ном баҳра намедонам. ба ин савол ҷавоб додан наметавонам. мутаассифона не. хуб мутаассифона кадом минтақаҳои сайёҳии тоҷикистонро шумо рафтагӣ ҳастед, сайёҳат кардагӣ ҳастед? аз ромид рафта ромид шуробод дашти мамнугоҳи дашти ҷум ва боз варзоб ва хайраҳо. сафеда рафтагӣ нестед? рафтагӣ ҳастед. бале. хуб бисёр хуб, беҳтарин. барои шумо ба рӯли кор муваффақият. роҳи сафед салом. салому алайкум, шуморо як лаҳза мумкин аст? мо аз барномаи интеллектуалии роҳхати телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳастем. шумо мехостед ки дар барномаи ширкат варзед? беҳтарин. шарти барномаи мо ҳамин гуна аст ки агар шумо ба 5 саволи пешниҳодкардаи мо ҷавоби дуруст диҳед, соҳиби як роҳхати ройгон ба минтақаи сайёҳию варзишии Сафедара мешавед. розӣ ҳастед ки ширкат кунед? бале. беҳтарин. саволи аввалинро мехонам. қадимтарин ёдгории таърихии Тоҷикистон чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир шудааст? варианти А қалъаи Ҳисор дар шаҳри Ҳисор, варианти Б тахти сангин дар ноҳияи Қубодиён, варианти В Саразм дар шаҳри Панҷакен ва варианти Г қалъаи Ҳулбуг дар ноҳияи Восе. ба фикри ман ки ҷавобаш Саразм мебошад дар шаҳри Панҷакен. аз кадом ҷиҳат шумо варианти дуруст Саразмро пешниҳод кардед? аз ягон ҷо хондед, медонед? бале дар намедонам дар куё хонда будам ки 5500 солагии Саразм бостонро ҷашн гирифта буданд. будам дар хотирам аст. ба фикрам ҳамин аст. беҳтарин, беҳтарин. хуб, яъне ки ҷавобро дигар намекунед. ҷавоби ниҳоии шумо Саразм. бале. воқеан ҳам қадимтарин ёдгории таърихии Тоҷикистон ин шаҳраки қадимаи Саразм дар шаҳри Панҷакенти имрӯза қарор дорад. ҷавоби шумо дуруст аст. табрик мекунем. мегузорем ба саволи дуюми барнома. саволи дуюми барнома тавассути як акс пешниҳод мешавад ва шумо бояд ба ҳамин акс нигариста муайян созед ки дар акс кадом мамнугоҳи давлатии табиии ҷумҳурии Тоҷикистон тасвир ёфтааст. савол барои шумо фаҳмо аст? бале. беҳтарин. хуб, ба акс нағз бо диққат нигоҳ кунед. дидаи сода хуб. дар акс кадом мамнугоҳи давлатии табиии ҷумҳурии Тоҷикистон тасвир ёфтааст? дашти ҷум бошад. дашти ҷум? бешаи палангон. хуб, барои чӣ шумо ҳамин дашти ҷум гуфтед, баъд бешаи палангон гуфтед? барои чӣ? шумо медонед мақсад ягон мамнугоҳ рафтагӣ ҳастед? не. ҷавоб ман бешаи палангон. бешаи палангон. вақт доред. хуб, фикр кунед. наздик кардед. зорко бошад ё ромид. зоркул ё ромид. ҳамаи мамнугоҳҳоро ҳозир шумо номбар кардед. кадомаш аст ниҳоят? ромид. мамнугоҳи давлатии табиӣ ромид. не дашти ҷум. дашти ҷум. аз куҷо мегӯед ки ҳамин дашти ҷум аст? ҳама хеле маза. бо боварӣ? боварӣ не хай ҷавобам дашти ҷум. дашти ҷум аст? ҳамин хеле эҳтимолам кардем. табрик мекунем. ҷавоби шумо воқеан дуруст аст. ин дар акс мамнугоҳи давлатии дашти ҷум тасвир ёфтагааст. ва инак мегузорем ба саволи сеюми барнома. кадом кӯли Тоҷикистонро аждаҳои хуфта меноманд ва он дар куҷо қарор дорад? барои шумо 1 дақиқа вақт ҷудо мешавад. савол барои шумо фаҳмо аст? як бор дигар такрор мекунам. кадом кӯли Тоҷикистонро аждаҳои хуфта меноманд ва он дар куҷо қарор дорад? кӯли сарез бошад. кӯли сарез? барои чӣ кӯли сарез? эҳтимол. оё кӯли сарезро аждаҳои хуфта меноманд?
ба чӣ хотир аждаҳои хуфта меноманд? ба хотире ки ҳамун обе ки дар ҳамон кӯл ҳаст мавҷ надорад, барои ҳамин ба назарам. мавҷ надорад, барои ҳамин қадар аждаҳои хуфта меноманд. Бале. хуб, дар куҷо ҷойгири шуданашон медонед? Дар Помир бошад. дар Бадахшон қарор дорад. Дар хуб, Бадахшон. табрик мекунем, ҷавоби шумо воқеан дуруст аст ва ҷавоби дуруст ин кӯли саррез дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар водии Бартанг ҷойгир мебошад ва онро аждаҳои хуфта меноманд. мегузорем ба саволи чоруми барнома. саволи чоруми барнома чунин аст: дар ҳудуди иттиҳоди давлатҳои мустақил баландӣ аз сатҳи баҳр гуфта кадом баҳр дар назар аст? яке аз баҳрҳои нисбатан маъруф аст. бисёриҳо медонанд, шунидагӣ ҳастанд ҳамин баҳрро. Баҳри Миёназамин бошад. баҳри миёназамин? барои чӣ баҳри миёназамин? барое ки ҳамин яке аз баҳрҳои маъруф мебошад. Мумкин ки ҳамин сафар. хуб фикр кунед, шояд ягон баҳри дигар бошад. шумо саволро фаҳмидед воқеан? дар ҳудуди иттиҳоди давлатҳои мустақил баландӣ аз сатҳи баҳр гуфта кадом баҳр дар назар дошта шудааст? яъне тамоми баландиҳо аз сатҳи баҳрро, яъне ки баландӣ аз ҷумла қуллаҳои баландтаринро аз ҳамин баҳр чен мекунад. ҷавоб нест дигар. ҷавоб нест? ягон пешниҳоди дигар надоред? баҳри миёназамин. Тамом? мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. шумо аз ишроки дар барномаи мо барои шумо писанд омад? Бале. кадом минтақаҳои саёҳии Тоҷикистонро шумо сафар кардагӣ ҳастед? Сафедара. боз куҷо рафтагӣ ҳастед? ва кадомаш барои шумо бештар писанд омадагӣ аст? Сафедара, Варзо, Ромид. Омада Сафедара маъқул шудаги. беҳад маъқул шудагӣ. бисёр мехостед ки ҳозир ҳамин роҳхата ба даст биёред. хуб, мутаассифона кадом барномаҳои телевизиони саёҳӣ ва онлайнҳои мардумиро шумо бештар тамошо мекунед? Бисёртар варзиш мегузарад ку, добраи варзиш. Амбора тамошо мекунам. бисёр тамошо мекунам, ношуна намедонам ки варзиши шуда. бисёр хуб. барои шумо муваффақият, саломат бошед. Ташаккур. салому алайкум. Салом. шумо соз хуб нақс? Ашааш. мо аз барномаи роҳхати телевизиони саёҳӣ ва онлайнҳои мардумӣ ҳастем. мехостед ки ба минтақаи Сафедара саёҳат кунед? Бале, бале. хуб, беҳтарин шарти барномаи мо чунин аст ки агар шумо ба 5 саволи барномаи мо ҷавоби дуруст диҳед, соҳиби як роҳхати ройгон ба минтақаи Сафедара мешавед. розӣ ҳастед? шуруъ кунед. Розием. беҳтарин. саволҳоро мехонам. саволи аввал: қадимтарин ёдгории таърихии Тоҷикистон чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир шудааст? варианти А: қалъаи Ҳисор дар шаҳри Ҳисор, варианти Б: тахти сангин дар ноҳияи Қубодиён, варианти В: Саразм дар шаҳри Панҷакен ва варианти Г: қалъаи Ҳулбук дар ноҳияи Восе. Саразм дар шаҳри Панҷакен. барои чӣ хел бо боварӣ Саразмро интихоб кардед? барое ки сод 5500 сол шуда ки ҳама ёдгории қадима ва ҳисоб меравад. тибқи чи баи муҳандисо маълум шудагия ки 5500 сол шудагия. бостоншиносон 5500 сол шудагия. барои ма фикр мекунем ки Саразм аст. ҷавобро дигар намекунед? Не. табдил мекунем ҷавоби шумо воқеан дуруст аст. ҷавоби дуруст Саразм дар шаҳри Панҷакен ин қадимтарин ёдгории таърихӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. мегузарем ба саволи дуюм. саволи дуюм тавассути як акс пешниҳод мешавад ва шумо бояд ба акс нигариста муайян созед ки дар ҳамин акс кадом мангоҳи давлатии табиии Тоҷикистон тасвир ёфтааст. савол барои шумо фаҳмо аст? фаҳмо. бисёр хуб. хуб, бо диққат нигоҳ кунед ва муайян кунед ки дар ҳамин акс кадом минтақаи кадом намгоҳи давлатии табиии Тоҷикистон тасвир ёфтааст? бешаи Палангон. бешаи Палангон. дар кадом асос шумо мегӯед ки ҳамин бешаи Палангон аст? барое ки устод як картика буд ва кадуш дида будам ки ҳамин хебуд бешаи Палангон айта буда булош. бешаи Палангон. бале. хуб фикр кунед. як дақиқа вақт доред. хушрӯ нигоҳ кунед, аксда нигоҳ кунед. агар хушрӯ нигоҳ кунед, шояд донед.
ҳамин хел табиат хоси кадом минтақа аст ба андешаи шумо? ромид бошад. вақти шумо ба охир расида шудааст. ҷавоби ниҳоии шумо мангои ромид бошад. мангои давлатии табиӣ ромид аст. бале. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. дар акс мангои давлатии табиӣ зоркул тасвир ёфтааст ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон қарор дорад. ба шумо дар барномаи мо иштирок кардан бале, ҳисоб бале. омад? бале. чӣ маълумотҳои нав пайдо кардед дар ҳамин барнома? маълумоти нав пайдо кардам ки мангои зоркул мақсад дар Бадахшон ҷойгир мешавад. чигуна аст? табиати хосе дорад? табиати зебо дорад. хуб, кадом минтақаҳои Тоҷикистон шумо саёҳат кардаги ҳастед? рафтагӣ ҳастед? вардоб, ромид, кадомаш махлутон шумо расид? ромид. ромид. беҳтарин. барои шумо барори кор саломат бошед. ташаккур ки дар барномаи ширкат варзед. салом алейкум. худатон маърифӣ мекардед? алайкум салом. ман ятимова фараҳноз донишҷӯи курси 2 донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон мебошам. беҳтарин. фараҳноз, оё мехостед ки ба сафедара сафар кунед? бале. барномаи мо номаш роҳхат аст аз низоми сайёҳӣ ва омӯрҳои мардумӣ ва як шарт дорад ки агар ба 5 савол ҷавоби дуруст диҳед соҳиби як роҳхати ройгон ба анамин минтақаи сайёҳии варзишии сафедара мешавед. розӣ ҳастед иштирок кунед дар барнома? бале. бисёр хуб. пас саволи аввалро мехонам. саволи аввал чунин аст: қадимтарин ёдгории таърихии Тоҷикистон чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир шудааст? варианти А: қалъаи ҳисор дар шаҳри ҳисор. варианти Б: тахти сангин дар ноҳияи қубодиём. варианти В: саразм дар шаҳри панҷакент. ва варианти Г: қалъаи ҳулбуг дар ноҳияи восе. варианти В: саразм дар шаҳри панҷакент. барои чӣ ин вариантро интихоб кардед? барое ки қадимтарин ҳудуди Тоҷикистон мебошад ки мо имсол 5500 солагиро қайд кардем. ҳамин сол қайд кардем ки умуман дар маҷмӯъ зиёда аз 5500 сола таърихи бостонӣ дорад. хуб, табрик мекунем шуморо. воқеан ҷавоби шумо дуруст аст. мегузарем ба саволи дуюми барнома. саволи дуюми барнома тавассути як акс пешниҳод мешавад ва шумо бояд ба анамин акс нигариста муайян кунед ки дар анамин акс кадом мангои давлатии табиии Тоҷикистон тасвир ёфтааст. савол барои шумо фаҳмо аст? бале. дар бораи мангоҳои Тоҷикистон маълумот доред? бале. анамин акс дар ҳамин акс яке аз анон мангоҳо тасвир ёфтааст. бешаи палангон. ин мамнугоҳи бешаи палангон мебошад. аз кадом ҷиҳат шумо мегӯед ки ин бешаи палангон аст? чӣ хусусият дорад? баҳри васеъ. кул кули васеъ. бешаи дигар намекунед ҷавобро? хуб, воқеан ҳам ҷавоби шумо дуруст аст. дар акси мазкур мангои давлатии табиии ҷумҳурии Тоҷикистон бешаи палангон ҷойгир шудааст. хуб, мегузарем ба саволи сеюми барнома. кадом кули Тоҷикистонро аждаҳои хуфта меноманд ва он дар куҷо қарор дорад? савол барои шумо фаҳмо аст? бале. кули сарез. кули сарез? барои чӣ кули сарез? барои он ки ҳамон обе ки аз ҳамон кӯҳ ҷориб мешавад ба аждаҳои хуфта монанд аст. як кул яъне ки ба аждаҳо монанд аст? ба аждаҳои хуфта, яъне аждаҳои дарозкашида монанд аст. дар қадим мегуфтанд ки дар ин ҷо кадом аждаҳо зиндагӣ мекардааст. яъне ки ҷавоби ниҳоии шумо ин кули сарез аст. бале. дар куҷо қарор дорад медонед? бале, дар помир ҷойгир аст. дар помир ҷойгир аст. хуб, табрик мекунем. воқеан ҷавоби шумо дуруст аст. ин кули сарез мебошад ки дар водии бартанги вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷойгир мебошад ва онро аждаҳои хуфта меноманд. мегузарем ба саволи чоруми барнома. дар ҳудуди иттиҳоди давлатҳои мустақил баландӣ аз сатҳи баҳр гуфта кадом баҳр дар назар дошта шудааст? савол барои шумо фаҳмо аст. як бори дигар такрор мекунам. дар ҳудуди иттиҳоди давлатҳои мустақил баландӣ аз сатҳи баҳр гуфта кадом баҳр дар назар аст? яъне тамоми баландиҳоро аз сатҳи баҳр
чен мекунанд, агар шумо донед. Ва савол ба миён меояд ки ана ҳамин баҳр кадом баҳр аст? баҳри Балтика. Аз куҷо маълумот доред? Хонда будам. Хонда буд. Хуб, таблиғ мекунем, воқеан ҳам ҷавоби шумо дуруст аст. Ин баҳри Балтика мебошад, ки дар Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил аз рӯи ана ҳамин баҳр тамоми баландиҳоро чен мекунанд. мегузорем ба саволи панҷум, ба саволи ниҳоии барнома. Шумо аллакай тавонистед ки 4 саволи барномаро ҷавоби дуруст пешниҳод кунед. саволи охирини барнома чунин аст: баландтарин қуллаи вилояти Хатлон чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир аст? савол бе вариант пешниҳод мешавад. бори дигар такрор мекунам. баландтарин қуллаи вилояти Хатлон чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир мебошад? савол барои шумо фаҳмо аст? баландтарин ин кӯҳи фурӯш мебошад ки дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҷойгир аст. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҷойгир аст. аз куҷо медонед шумо ки ҳамин кӯҳи фурӯш аст баландтарин кӯҳ дар вилояти Хатлон? шояд ягон кӯҳи дигар бошад? Не, барои он ки 4354 метр баландӣ дорад. баландтарин кӯҳ аст дар Хатлон. ягон кӯҳи дигар пас баландтар нест аз ин кӯҳ дигар дар вилоят? хуб, ҷавоби ниҳоии шумо ҳамин кӯҳи фурӯш. бале. саломат бошед. таблиғ мекунем, воқеан ҷавоби шумо дуруст аст. ин қуллаи фурӯш мебошад ки дар ҳудуди вилояти Хатлон ҷойгир мебошад, аниқаш дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва баландиаш 4534 метрро ташкил медиҳад. шуморо табриқ мекунем. шумо ғолиби барномаи нашри чоруми барномаи интеллектуалии Роҳхат, телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ шудед ва ин аст роҳхати барномаи мо ва табриқ мекунем. мекушед як бор. ба шумо дар барномаи мо иштирок кардан писанд омад? бале, ба ман писанд омад. ман мехоҳам ки ҳамин хел барномаҳо зиёдтар шаванд, то мо бисёртар ба ҳамин ҷои таърихии Тоҷикистон сафар намоем. ба минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон сафар? бале. хуб, шумо бештар бисёр боз ба кадом минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон сафар кардагӣ ҳастед то ба имрӯз ва кадомаш барои шумо зиёдтар писанд омадааст? ман ба минтақаи сайёҳии қалъаи Ҳисор, Сафеддара ва инчунин ба Саразм сафар кардам. беҳтарин, саломат бошед. барои шумо барори таҳсил муваффақият хонем ва саломат бошед. рои сафед. раҳмат. биёндагони азиз, ҳамин тавр бо дарёфти ғолиби худ мерасем ба поёни нашри чоруми барномаи ҷолибу шавқовар ва интеллектуалии Роҳхат аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. ёдовар мешавем ки барномаи мо дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании Togic Travel таҳия мегардад ва шумо биёндагони азиз агар ба унвони барномаи мо дархосте доред, пешниҳоде доред ва ё ин ки мехоҳед дар барномаи мо ширкат варзед, метавонед ки ба рақамҳои WhatsApp ва Telegram мо дар тамос шавед. то барномаи оянда, хайр.